алайкум ҳамватанони азиз. имрӯз мо ҳамроҳи аъзони ассотсиатсияи блогерони тоҷикистон бо даъвати бародармон Дӯстмурод Шарипов ба ноҳияи Данғара қишлоқи Сантуда ташриф овардем то ки аз манзараҳои зебои ин диёр дидан намоем. Ана бародарои азиз, деҳаи Сантуда лаби Обамбор ҳама меҳмононро хушомадед мегем. Хушомадед, қадамотон нури дида тоҷ бар сар. Хушомадед. Tojikiston! Vafay! Rahmat! аввалин боре ки ман ба Сантуда омадам ва раҳмати хидмат ба бародармон Дӯстмурод яъне Донжуан мерасонем. Бениҳоят ҷои зур, манзараҳои хушрӯе ки дора, дилат кушода мешава ва боду ҳавошам беҳад зуре. Шуморам имконият дошта бошем бихезем биёен, ай ҳамихели манзараҳои ватан роҳат барем. чунин сарҷамиҳо дӯстиву бародарии моро боз ҳам қавитар мегардонад. дар ин табиати зебо илҳом гирифта баҳри шумо идеяҳои навро пешниҳод мекунем. ассотсиатсияи блогерон на танҳо блогерони пойтахтро балки тамоми тоҷикистонро муттаҳид карда истодааст. сарҷамиву якдилӣ моро ба қуллаҳои баланд мерасонад. мефахрем ки дар чунин ватани зебову озод зиндагӣ мекунем. аз тамошои ин зебогиҳо ҳаловат мебарем. ва як рӯзи хубро супарӣ намудем. то соли 2023 блогерон пароканда буданд ва соли 2023 ассотсиатсияи блогерони тоҷикистон ташкил шуд ки дӯстиву бародарии мо дучанд зиёд шед.